На, гусалачаҳои мода фурӯшӣ. Бақача. Иш чанд ака? Ина ғаноҷин. Ё ҳадш бақача ака? Ина бақачаҳои фурӯшӣ. Ина бақачаи фурӯшӣ. Нархи чанд ака? Бақачаи фурӯшӣ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Бародарони азиз, хуш омадед ба канали Таҷи хариду фурӯш. Дар видеои имрӯза гусалачаҳоан, яъне ғиноҷинчаву бақачаан. Ҳатман видеоро то охир тамошо кунед ва ҳаму класси бобигирия фаромӯш накунед. Иншааллоҳ мо баҳри шумо беҳтарин видеоҳоро пешкаш мекунем. Касоне ки хеле видео маъқултонай, ҳатман дар комментария нависед. Иншааллоҳ мо кӯшиш мекунем ҳамун видеои гуфтагии шуморо пешкаши шумо кунем. Ҳатман видеоро то охир тамошо кунед ва дастгирии худро фаромӯш накунед, видеоро поделиться кунед. Худованд нигаҳбонту боша, мо боша видеоро сар мекунем. Ина гусалачаҳои мода фурӯшӣ. Чандия нака нархошу? Чандия, чандия. Ё чандия нака нархошу? 19900. Бародаро, ғариб ина бине, 1900 нархошу. Айни ами калонкунию боқидан шуд. Инаиш гусалаи мода, инаиш нар. Нархош чандия накаҷон? 2500 иш? Иш 2000. 2500 иш 2000 бо муомила мешавад. Бозор чанд иш дора ака? 24,50 ракам, ура чи? Ура 19,55. Ина гусалако. Гусалача. Ин ғиноҷин ая? Ғиноҷин. Нархи чанд аст? 26. 2600 гуфтааст. Бозор чанд чи дора? 23,5. Бозор 23. Иш яка иш бихай ё ишам мурда? 23 000. Бозор чанд чи дора ира? Иқа додзам дасте. Ина. Лаба ака. Гусалача. Ин нара ё мода ака? Мода, мода. Мода, ғиноҷинаки мода. Чанд ака? 2000 ҷои сумгириш. Бозор чанд дора? Бозор ҳам 2500 медешад. Нархш 25000, бозор 2000 шкайс. Ина бародаро. Я чӣ гӯш кунам бигирам. Ина гусалачаҳо. Ё наран ё мода? Ҳардуш мода, ғиноҷин. Ина ғиноҷинако. Ина харидаисан ши савдогаро. Нархош чандия нака? Уш 24 бо арзон меша, 23. Иш 24, иш 23, арзон меша. 24, 23 бо муомила дорам. Бозор чанд иш дора ака? Бозор ҳар кач. 19 меша. Бародаро, баҳри шумо. Ина гусалачаҳо иш наре, уш мода бародаро. Мода ҳай, иш нар. Ин нархош чандия нака? Ин нарш 5000, модаш 3000. Бозор чанд шу дора? Бозор чанд шу кайсан? Бозор иш 46 кара, 29, 29. Ура 2900 кайсан, ила 4400. 4600. Бо муомила мешавад. Бо ғиноҷин, на ғиноҷин фурӯш. Тағои чанд ай нархаш? 5000. Иш 5000. Бозор чанд дора? 46 кайсан, а? Бозор 46 дора, розӣ намешавад 46. Ина бақача. Бақача нархаш 1500 харидааст, бо савдош мекунад. Чора мебака? Ой, шир форидаис аст. Бақача. Гусалачаҳои фурӯшӣ. Ё нарен ё мода ака? Бухачан ҳардуша? Ҳар сеша? Ҳар сеш бухача. Нархҳо шандиян ака? Мефурӯшаш ака, марҳамат. Нархҳошо давоними кайсас ина. Бозор чанд чӣ дорад? Бозор. Бозор 21 кайсас. Наметияшу. Ака хида савдо. Ака ҳар. Гусалачаки фурӯшӣ мода будааст. Нархи чанд ака? Чанд? 2000. Бозор чанд шуда? 1700 шуда. Ғаноҷини фурӯшӣ. Нархи чанд тағоиҷон? 3700. Бозор чанд шуда? Ҳарчи меган, нархша 3700 гуфтаисас. Ина ғаноҷин айни боқиданаш барои гов кардан. Иш чи ака? Иша 5000 гуфтаисас, бо муомила дорад. Иша 5000 мега, бо муомила дорад. Ғаноҷин. Нархи чанд ай? Нархи чанд ака? 5000. Бозор чанд дорад? Ҳар хел мегӯям. 5000 гуфтааст, бо муомила мешавад. Ина ғаноҷина. Айни айни говкунӣ. Бақачаи фурӯшӣ. Нархи чанд ака? 3000. Бозор чанд чӣ дорад? 25 таш кайс аст бозор. Ина бақача айни боқиданаш. Бақача. Иш чанд ака? Иш 32000. Бозор чанд чӣ дорад? Бозор 28 кайс аст, бо муомила ҳаст. Ина бақача. Коркунӣ сар кунам майл. Ғаноҷини фурӯшӣ. Нархи чанд акаҷон? Нархи 4000 ака. 4000 бо савдо мешавад. И бозор чанд чӣ дорад? 36 Бозор 36 35. Ина ғаноҷинча. Ина ғаноҷин. Ин нархи чанд ака? 4000 акита 35 метр. Да 35 метр. 4000 гуфта, 35 метр ше? Айни говкунишай. Ишам ғаноҷин. 32 метр. Да 32 метр ина ғаноҷин. Марҳамат. Да 32 метраш. Ё ҳарчи бақача нака? Ина бақачакҳои фурӯшӣ. Нархҳо шандиян? Нархоши 342. Иш 3300, иш 4200. 3300, 4200 ина. 4200 ая. Иш 3200. Иш 33 ая, 33. 3300. E бақачаи ки майда гирмеша. Бақача. Зоти, зоти. Ина ғаноҷини фурӯшӣ. Нархи чанд акаҷон? 45 мегӯям савдо. 45 гуфтаиса, бо савдо мешавад, муомила ҳаст. Бозор чанд чӣ дорад ака? Бозор саҳар 41 гули 38. Саҳар 41 каро 38. Хаки бозор. Ғаноҷин. Ина бақачаи фурӯшӣ. Нархи чанд ака? 4 мегӯм, бо кам мешавад. 4000 гуфтааст, бо муомила ҳаст. Бозор чанд дорад? Бозор 36 кеса, 37 кеса, 3,5 кеса. 36, 37. Ҳар хел. Ина бақача. Бо муомила дорад. Ина бақай сиб сияҳ. Нархи чанд ака? 5 гуфтастем 43 кеса. 5 гуфтаста дар бозор 43 доранд. Ина чанда додан ихида? Бақача. 5000 гуфтаст бозор. Бозор чанд дора ака? 43. Бозор 43 4300. Баъд накард одам ба астрога голфурӯшида гирифтааст. Ина бақача. Нархи чанд ака? Ина 40 та мегӣ. 4300 бозор чанд шуда? Бозор 35. 35. Бақача айни боқиданаш. Бозор пара мехӯрад. Ҳамаша мехӯрад. 100% ака. Нарх ноҷин. Нархи чанд ака ҷон? 47. 47 4700 шикаст гуфтааст. Бозор чанд шуда? Бозор 43. Бозор 43. Ғноҷин айни боқиданаш барои говкунӣ. Касони гов каания ина бақа. Ғноҷин. Ғноҷин айни боқиданаш. Ина гусалачавакҳои мода фурӯшӣ. Чандия нака нархошу? Чандия, чандия. Ё чандия нака нархошу? 19900. Бародаро ғариб ина бине 1900 нархошу. Айни ами калонкунӣ боқидан шо. Инаиш гусалаи мода, инаиш нар. Нархош чандия нака ҷон? 2500 иш 2000. Иш 2000. Кай 2500 иш 2000 бо муомила мешавад. Бозор чанд иш дора ака? 24,50 ракам ура чи? Ура 19,50. Ина гусалако. Гусалача. Ин ғноҷин ая? Ғноҷин. Нархи чанд аст? 26. 2600 гуфтааст. Бозор чанд чи дора? 23,5. Бозор 23. Иш яка иш бихай ё ишам мода. 23000. Бозор чанд чи дора? Қадо зам дасте. Ина. Лабака. Гусалача. Ин нара ё мода ака? Мода, мода. Мода, ғноҷинаки мода. Чанд ака? 2000 ҷои сумгириш. Бозор чанд дора? Бозор ҳам 2000. 25 мегиришад 2000. Нархш 25000, бозор 2000 шкайс. Ина бародаро. Як чи кушкунам бигирам. На гусалачако. Ё наран ё мода? Ҳардуш мода, ғноҷин. На ғноҷинако. Ина харидаисан ши савдогаро. Нархош чандия нака? Уш 24 бо арзон мешавад, 23. Иш 24, иш 23? Арзон мешавад. 24, 23 бо муомила дорад. Бозор чанд иш дора ака? Бозор ҳар кач. Нас даҳни мешавад. Бародаро баҳри шумо. Ина гусалачако ишнаре уш мода бародаро. Мода ҳай ишнар. Ин нархош чандия нака? 5000. Ин нарш 5000, модаш 3000. Бозор чанд шу дора? Бозор чанд шу кайсан? Бозориш 46 дора, 29,5, 29. Ура 2900 кайсан, ила 4400. 4600. Бо муомила мешавад. Бо ғноҷин, на ғноҷин фурӯш. Тағои чанд ай нархаш? 5000. Иш 5000. Бозор чанд дора? 46 кайсана. Бозор 46 дора, розӣ намешавад 46.